салом алейкум дӯстони азиз, дохил мешавем. шумоям аги ба хайру шодӣ бошад, саволотонро тайёр кунед. чизе ки нофаҳмо бошад, пурсидан гиред, тайёр кардан гиред, аз пайи кор мешавем. ин шом давоми 1 соат бо шумо суҳбат мекунем ва ба ҳама саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. хуш омадед. кадоми шахсоне ки дар эфир ҳастанд, ҳаматон хуш омадед. дохил шудан мегирем. пас аз чанд лаҳза шурӯъ мекунем. дар ҳамаш мешавад, дар телеграм мешавад, дар ютуб мешавад и бо дар инстаграм мешавад, дар ҳар се страничкаҳо мешавад. дар кадомиш ки масалан шумо ба мисол чӣ хел меган хубтар бошад, ҳавайш дар домода тамошо мекунед. телеграм да толка барои иштирокчиҳои лоиҳаи Faberlic Forever мешавад, дигар ҷода доступ ҳаст барои ҳама. хуб, дӯстотона, одамое ки дар командатон ҳастанд, ҳамаша ба эфир даъват кардан гиред, эфирро поделиться кардан гиред и чтобы ки пас аз 4 дақиқа шурӯъ мекунем. саволотонам тайёр кардан гиред, пешакӣ монед. با آموزش و پس از چند لحظه شروع میکنیم آموزش امروزه ما رو. میخوام از شما پرسان شوم عزیزان دل. آزیکا دقیقه بیستید شده که اینجا با ما времени разрешит кардам ба фикрам навистана. як бор нависед дӯстони азиз ки овозои маро шунавидестед шумо. тамоман овоз нест. овозом киштаги охи. салом алейкум дӯстони азиз, шомтон ба хайр бошад. хоҳиш мекунам ки ба саволои ман ҷавоб диҳед. ҳама фаҳмидестан овозома? ҳама шунавидестан? овоз ҳаст. супер, супер. тогда командатона дохил кардан гиред тез-тез, чтобы ки омӯзиш ба дохил шаванд, ссилка равон кардан гиред. пас аз 2 дақиқа шурӯъ мекунем. супер, овоз бошад супер. имрӯз дӯстони азиз ба тамоми саволое ки шумо доред оиди бизнес
мо кӯшиш мекунем ки ҷавоб диҳем ва тӯли 1 соат вақт дорем ки бо ҳам ҳамсӯҳбат шавем ва ман дар давоми 1 соат кӯшиш мекунам ки барои шумо муфид бошам ва чӣ саволе ки доред дар саволҳои шумо ҷавоб диҳем ва ягон аз амин омӯзиши ман, аз амин ҷавобдиҳии ман барои шумо ягон фоидае бошад. Кадоме ки дар эфир ҳастанд, ҳама каса хуш омадед, саволотонро тайёр кунед и оҳиста оҳиста метавонед ки саволотонро пешниҳод кардан гиред. Саволотонро пешниҳод кардан гиред. Мо шурӯъ мекунем. Мо зима записча сартиам. Также записать видео, продолжить. Омӯзиш. Всё, записам, рафт ба фикрам. Хоб, хуш омадед ҳама шахсоне ки дар эфир ҳастанд, ҳама каса хуш омадед дӯстони азиз. шоми ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дар гурӯҳҳо як бор дигар эълон кард ки сар ширифта ссилка мега сайта метавонед гирифта. баъд телефонҳоро без звук ё ки буквеш. хуш омадед дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Ман ҳар тараф нигаҳ мекунам барое ки се ҷо дар эфир рафтестай, ҳам инстаграмда, ҳам ютубда ва ҳам телеграмда. Барои ҳамин кӯшиш мекунам ки ҳама тарафа бинем. шоми ҳама бахайр бошад, шомтон бахайр бошад акам мудаҷон. ҳама тарафа бинем, ҳама тарафа саволотонро ҷавоб диҳем. Кадоме ки чӣ саволе дорад, саволотонро нависан гиред. айпай кор мешем. хоб, овоз гум шудааст. овозҳои маро ҳама нафаҳмидесай телеграмда. и овоз нест мегӯям ку. тамоман овоз нест. эркаби ба телефон тикнук хай. ҳаст овоз? не. биё. биё айсар тест ки. хуш омадед дӯстони азиз, ҳама каса ба эфир. администӣ? Не? Хеле ҳасти кунем. овозо омадесад дӯстони азиз. Ина баъд дига чӣ кардем? Бо сар кардем. овозо омадесанд? супер. омадеса бошад супер. хуб, тагда сар мекунем агар не? додарҷон инамҷа дар тарафи дасти рост болоро бинен тугмаи ступид навистагӣ рӯси кати кабутак. Ана ҳавая зерки медрӯй тамом.
خوش آمدید. همه کسا خوش آمدید. کدامی که در افیر هستن خوش آمدید. دوستان عزیز، میخوام برای شما گپ زنم که امروز ما آموزش میگذارانیم در موضوع بیزنس. چی سوالی که دارید که اویدی بیزنس باشد، تمامی کنسولتانتانی که هست در همین گروه در همین جا ما رو تماشا کردید، همه کسا شما میتونین که سوالاتون تین پیشنهاد کنید و ما سوالای شما رو جواب میدیم. میخوام باز یک بار دیگه گپ زنم که ما هر طرف نگاه میکنم جواب میدیم. شما این خیل چی نشوید، چی میگن نگید که این چیکار کردید. برای چی؟ برای که سه تا جدا افیر رفتید، هم یوتیوب ده، هم اینستاگرام ده و هم تلگرام ده. برای همین ما کوشش میکنم که همه جوش ده اکتیو باشم، همه جوش ده تماشا کنم، این سوالای شما ده جواب دیم عزیزان. хорошо؟ علیکم سلام. همه کسا خوش اومدید. بیایید اکو از پای آموزش میشیم، از پای سوال جواب میشیم. کی چی سوال دارد سوالتون رو پیشنهاد کنید. میتونید که گولوسا زیر کنید، نویس گپ زنید کدومی که در تلگرام هست، میتونید که کدومی که در اینستاگرام و یوتیوب هست سوالاتون رو نویسید پیشنهاد کنید. من سعی میکنم در سوالای شما جواب دادن. انتظار میشویم شخصانی که سوال میتونن. علیکم سلام. علیکم سلام. خوش اومدید همه کسا. سوالاتون انتظاریم عزیزان. دید در میتونید نگارید کنید، گپ زنید سوالاتون. اگر نوشته نمیتونید ایلی میتونید که همین خیل نویسید. خب این یکم سوال اومد. مهیا یکی از لیدرهای کماند ما، یکی از شخصانی با مقصد سوال دادستان اپای مهیا میگن که سلام علیکم اکای فیروز، درباره خوبی های آفیس داری گپ میزدید. یعنی وقتی که آدم آفیس کشوید چی خوبی هست درباره همین گپ میزدید. میگه من میخوام که کمتر گپ زنم. بینید چی خیلی خوبی ها دارد آفیس. یکم خوبی های آفیس همین که آفیس یک مکانی است که وای پربرکت است، وای به نهایت برکتی خوب میتید برای آن همون شخصیتی که وای آفیسه درست نادرست نه درست استفاده برده میتوند. چی خیلی ما شما باید که آفیس درست استفاده بریم. اولین درجه ما شما باید درک کنیم که آفیس خودش چی است. آفیسی که ما میکشویم این نقطه خدمت رسانی است. نقطه خدمت رسانی برای کی؟ برای تمامی کنسولتانتانی که در شرکت فابرلیک فعالیت کرده ایستادند. مثلا کنسولتانتانی کماند ما باشند یا اینکه کنسولتانتانی مثال دیگر کمانده. لیکن اولین درجه ما باید که قطعی گروهی کاری همون اپریدیلیونی بال کنیم برای هر شهر و ناحیه هر خیل بال کردن در کار تو اینکه آفیس کشید. اپریدیلیونی ما باید کمانده داشته باشیم تو اینکه همین نقطه خدمت رسانی کشوده تونیم. اگر ما که کمانده داشتیم بالا انجام داده تونیسیم، ما همین نقطه خدمت رسانی یعنی آفیس میتونیم که کشیم. آفیس основной мақсади офис шудан ин аст ки дигар одамода мо шумо хизмат расонем. Чӣ хубиё дорад офис? Якум ширкат шуморо пул метиҳад аз ҳисоби офисон, аз ҳисоби таварроатобороте ки дар офиси шумо мешавад. Чӣ хел? Масалан, агар ки офиси шумо дар як моҳ масалан 100,000 сомон таваррооборот кунад, 100,000 сомон таваррооборот аз ҳисоби чӣ мешавад? Масалан, ما در آفیس شما بار زکاس کردم. مثال یک آدمی ای دیگه کمانده در آفیس شما بار زکاس کرد. یک آدمی که مثال وای در کمانده شما نیست در آفیس شما بار زکاس کرد. عموما آدمایی که ای خطونن، آدمایی که ای دیگه کمانده هستن، همه وای وقتی که در آفیس شما بار زکاس میکنن، این سوم همین
боро дар давоми як моҳ агар 100,000 сомон шавад, мисол агар ки ширкат барои шумо аз ҳисоби офис 3% даромад диҳад, аз 100,000 сомон шумо 3,000 сомон даромад мегиред танҳо аз ҳисоби офис. агар 4% бошад 4,000 сомон, агар офис шумо 5% бошад 5,000 сомон даромад мегиред. ин фоизнокӣ вобастагӣ дорад аз унвонтон, баъдан боз вобастагӣ дорад аз квадратураи офистон, аз тарзи ҷойгиршавиш ки вай мисол чӣ хел мисол хуб вая ремонт кардагӣ ҳастед ё ки не. ҳама тарафа инҷа ба вобастагиҳош ҳар хел аст. якум хубиш ҳамин ки ширкат шумо даромад метиҳад барои хизматрасонӣ кардан ҳам дар командаи худатон ва ҳам дар дигар командаи дигар одамое ки дар ҳамин офис шумо бор заказ мекунад ва ҳаминҷо мегирад. аз ҳисоби ҳамин таварабароти офис ки дар свобод накунед. ин сеюм хуби офис дар чи аст ки одамо вақте ки дидан ки инҷа ба мисол офиси фаберлик аст ва ё худашон самостоятельни медроянд ва ё мисол мехоҳанд ки аз офиси шумо ягон чи харидорӣ кунанд ё ин ки ва ё мехоҳанд ки чӣ хел мегӯянд аъзо шаванд, дар командаи шумо кора сар кунанд, бизнеса сар кунанд. анами хел шумо сета хубӣ мегиред. сета хубие ки аз ҷиҳати чи аст даромад. бо як хубӣ аз ҳама олияш дар чи аст ки шумо метавонед ки дар офистон омӯзишҳо ташкил кунед, лидерро файрод кунед, худатон омӯзиш гузаронед, то ин ки одамое ки дар гурӯҳи кории шумо ҳастанд, дар командаи шумо ҳастанд ва ё чӣ кор кунанд ва ё омӯзиш гиранду пешравӣ кунанд ва соҳиби даромади калон шаванд. ин чорум хубияш аст. ва панҷум хубияш ҳамин аст ки як чиза хуб дарк кунед ки дар офис шумо метавонед ки ана ҳамон унвони худатона даҳчанд зиёд кунед. агар ки мисол одамо бе офис мисол пешравӣ мекунанд, чанд қа пешравӣ мекунанд, а вақте ки шумо офис доштед, бо ҳамин офис пешравии шуморо бо даҳчанд зиёд мекунад. барои чӣ? барое ки шумо да бо имкониятҳои иловагӣ дохил шудан мегирад. масалан имконият дохил мешавад ки шумо метавонед ки места встреча пайдо кардед аллакай. метавонед ки одам вақте ки фаҳмонде дар ҳамин наздикии шумо бошад, гап занед ки биё ба офиси ман. когда вай одам офиси шумо мебиёяд, дар офис шумо қади вай ҳамкорӣ мекунед, вая мефаҳмонед ҳамаи чира. шумо дар офисон метавонед ки лотарея ташкил кунед, розыгриш ташкил кунед. шумо дар офисон метавонед ки ягон мероприятия ташкил кунед, шутобе ки ҳамон одамое ки дар командаи шумо ҳастанд бинанд ва ваёрам ҳаловат баранду пешравӣ кунанду сифати зиндагишонро иваз кунанд. офис ба бениҳоят фоидаҳои зиёд аст, бениҳоят даромади хуб аст. муҳим он аст ки мо шумо ҳамин офиса вақте ки шудем дуруст истифода бурда тонем. азизони дил, когда ки мо шумо дуруст истифода бурдаш тонистем, ҳатман ин офис пурбаракат мешавад. Апай фарангизи як сухани хуб доранд, мегӯяд ки не место краси человека, а человек место. яъне ки агар мо шумо офиса кушодем рӯз собега дар офис шиштем, вай офиси мо ягон кас намедрояд. ҳамун тамоми мардуме ки дар гирду атрофи мо ҳаст, ҳамаи ана ҳамун мардум бояд ки донад ки муҳайё ана ҳамин точка ба офис дорад, муҳайё фаберлик аст. лақаби шумо бояд ки муҳайё фаберлик шавад. ҳама шуморо аз рӯи фаберлик бояд шиносад. ҳама одаме ки ваё ба фаберлик дар кор ваё аввал ҳамин шуморо чӣ хел мегӯянд, шуморо кобанду ёбанду аз шумо ячи пурсон шаванд, аз шумо хоҳанд ки ягон чиз гиранд и хоҳанд ки қатъи шумо ҳамкорӣ кунанд. якум аз ҳисоби таварабаро даромад мешавад. дуюм аз ҳисоби фурӯши офис, маҳсулотҳои офис. сеюм таварабар мешавад аз ҳисоби даромад мешавад аз ҳисоби гурӯҳи кориятон, яъне командатон зиёд мешавад, расширен мешавад, одам даъват мекунед, дар офистон пешравӣ мекунед. чорум метавонед ки лидеротонро омӯзиш диҳед, тарбия кунед. панҷум метавонед ки места встреча таъин кунед барои консултантони нав. шашум метавонед ки шумо мероприятия, розыгришо ҳамихел ҷавомадҳои калон ташкил кунед, то ин ки командаи шумо тезтар пешравӣ кунаду тезтар шумо унвонҳои баланда созед. ва асосан мақсади асосии мо ин хизмат расонидан содиқонаву софдилона барои мардум. дӯстони азиз, инами хел. салом алейкум, ҳама каса хуш омадед. чӣ саволе ки доред, саволотонро метавонед ки пешниҳод кардан гиред. хоб муҳайё, агар ман дар саволи шумо ҷавоб дода бошам, супер, раҳмат. Хоб, апай фаранги савол додиянд. Фирӯз: ассалом, мой вопрос. Какие ты поставил себе цели на 2023 год? Ман дар пеши худам дина
агар кадом одамое ки дида бошанд ма видео кардум блокноти худама ки дар соли 2022 ма мақсад монда будум, чанд та мақсад монда худам шок дафтидам. Ай ана ҳамин 12 та мақсаде ки ман мондам дар пеши худам 6 ё ки 7 та мақсадам амалӣ шида. Ами хел сахт хурсанд шидам ва дар пеши худам мақсадои хуб мондам. Якум мақсадам ҳамин ки кӯшиш кунам ки бисёртар полезни бошум дар мардум. Ҳама тарафа, ҳам дар бораи бизнес, ҳам дар бораи як мисол роҳнамоӣ кардан. Залатои директора дар соли 2023 кушояму тасдиқ кунам бо ҳамроҳии ҳамсарам. Ва иншоаллоҳ кӯшиш кардестем ва аз рӯи нақша кор кардестем. Иншоаллоҳ ки ба мақсадмон мерасем. Сеюм, ман мақсад модам ки ман омӯзиши пулакӣ мегузаронам барои 100 нафар. Амин хел як зали калонба даъват мекунам, ман амин хел омӯзиши пулакӣ мегузаронам. Ва боз амин хел дар пеши худам мақсад мондам ки ман кӯшиш мекунам ки амин хел системаи омӯзишие ташкил кунам ки ҳама тарафа барои мардум дар ҳама соҳаҳои зиндагишон лозимӣ бошад ва ё амин омӯзишҳои мара истифода бурда дар зиндагишон пешравӣ кунанд. Ва боз мақсад мондам аз ҷиҳати финансивӣ, аз ҷиҳати здаровия, аз ҷиҳати путешествия, ҳама тарафа ман мақсад мемонам дар зиндагӣ ва якчандаша гуфтам. خب 106 номаша намедонам ки аст, ами хел номшон сахранӣ кардагӣ. Акай Фирӯз, чӣ ба ки ман одам намеёвам ки аъзо кунам, мегум немеган, ман чикор кунам? Раҳмат апаҷон. Хоб ман номтона намедонам апаҷон, лекин мехоҳам ки дар саволи шумо ҷавоб диҳам. Рости гап, бисёр одамо ана ҳамин як савола доранд ки барои чӣ ман одам ёфта наметонам, барои чӣ ман одаморо даъват мекунам, одамо маро отказ мекунанд, ҳеч кас маро қабул намекунад. Как будто ки ҳамин вес мир против май, ҳеч кас намехоҳад хати ман ҳамкорӣ кунад. Ҳамин хел аст. ана ку ман мехоҳам ки дӯстони азиз шумо дар як савол тиём. ҳамин шахсияте ки мада савол додай, ҳамин да ман мехоҳам ки як савол тиём ва тамоми одамое ки ҳозир мара гӯш кардестанд ва ё да ман мехоҳам ки як савол тиём. мумкин ки бисёре аз шумо ана ҳамин хел дахтон савол тиед ва кор кардаеста бошед, пешравӣ нашидаеста бошад, дахтон ҳамин хели савола тиед ки барои чӣ ман одаморо даъват мекунам ба бизнесам ва ё қабул намекунанд. бинед, як савол, бо диққат гӯш кунед. А барои чӣ одамо бояд ки именно шуморо интихоб кунанд, қатъи шумо кор кунанд? Як бор ҳамин савола шумо худтон додед? Барои чӣ? Мисол ман консултанти нав, инами ҷавад дар пеши ман мисол чанд вибр аста ки ман фаберлигда кор кунам. Ва як нафар мара даъват кард, 2 нафар, 3 нафар, 4 нафар, 5 нафар, 6 нафар, 10 нафар, 100 нафар мара фаберлик даъват карданд. Лекин барои чӣ ман именно айбайни инами 100 нафар бояд ки шуморо интихоб кунам, қатъи шумо кор кунам? барои чӣ? Шумо чӣ хубӣ доред ки ман бояд ки шуморо интихоб кунам, қатъи шумо кор кунам? ку якчандта лидер омада ҷавоб диҳен. эфира сахранӣ мекунем. мада ҷавоб диҳед ку именно одамо барои чӣ бояд ки шуморо интихоб кунанд? ина мисол мара интихоб накунанд, шуморо интихоб кунанд, қатъи шумо ҳамкорӣ кунанд. Барои чӣ? Ман ҷавоб диҳам Фирӯз. ҷавоб диҳед апаҷон. барои ки ҳар яки мо мисоли ман методи кори хидмат дошта бошам ва ман ҳамаи кора бояд барои мисол шароита барои командаи хидм муҳайё кунам ва боз ман аксияҳои хидмат барои командаи хидмонам ва команда ман ҳавасманд то ки ваё кор кунанд, дилгарми ҳамин кор шаванд. вақте ки мо одаморо ҳавасманд мекунем, онҳоро мефурад мақсад кор кардан. фикри ман супер. зур гуфтед, дуруст гуфтед. ина шумо аксия мемонед, мисол шумо системаи корӣ доред, шумо профессионали кори худ ҳастед. Не ки бо бисёни хеле одамо, бо бисён одамое ки ва ё системаи корӣ доранд, ва ё профессионаланд, ва ё хуб муомила мекунанд, ва ё бо аксиёи грандиоз нибат доранд. Лекин именно одам барои чӣ бояд ки шуморо интихоб кунад?
ана ми савол да мара ҷавоб диҳед. ҳар яки мо шумо дар худамон як чизе дорем ки или притягиват мекунем одамо ба тарафи худмон, или аталкиват мекунем, ё ин ки ҷалб мекунем, ё ин ки дур мекунем. Шумо чӣ доред дар худтон ки одамо именно бояд ки шуморо интихоб кунанд? Ҳамон черта характери худатона гап занед. ман мехоҳам ки одамора ҳами позитивне вай притягивать кунам командаи худамда. мо бояд ҳама вақт позитивне настрой дошта бошем ки одам бихоҳад қати мо кор кардан. ама хел не лишта ман мисол ман вақте ки кати ҳақай фаранги суҳбат кардам поддержкаи ва ё мисол чихеле ки ваё аз ман умеди калон дорад, мо бояд ҳар як ҳами ваё монда чихеле ки мисол мотивировать кард манада. ман ҳамаи ҳамсоя ҳамаёро дидам, мисол ман кати команда манам кор мекунам, ваёро мефаҳмонам, ваёро мотивировать мекунам, аз ваё умеди калон интизор мешавам ки то ки ваё ҳама хел мисол чӣ кунанд ки ана бинед ки аз ман ҳама хел умед дорад, ман ҳамикора строго меқатвам. баъд саволи шумо дар инҷа гумшид бахшиш фирӯз, мисол ҳами позитивност охи мо бояд кори позитивност ма бояд ки айбани ҳами қадар лидеро, айбани ҳами қадар одамо бояд ки именно шуморо интихоб кунам за позитивност. Раҳмат, черта характери зур. Молодец. Бо кадом лидер чӣ мегӯяд? Бо кадом лидер чӣ мегӯяд? хуб, апай Самира нависанд ки муносибати хуб боварии дутарафа. Раҳмат. Муҳридин нависанд ки аз аҳволи онҳо бохабар бошем. Не, ҳозир инҷа ба бинед. Инҷа ба ма ин хел фикр дорам, ин хел гап задестам ки бинед. Консултанти нав ҳозир Фаберлик бисёр шидага медонед да ҳаматон. Консултанти нав ами одаме ки ҳоли да Фаберлик аъзо нест, вай вибр дорад, вай вибри калон дорад. Вай именно барои чӣ бояд ки шуморо интихоб кунаду қатъи шумо кор кунад? Анами савол дӯстони азиз, ҳар яки шумо бояд ки худатона тиед. Барои чӣ анами одам бояд ки қатъи ма кор кунад? Барои чӣ қатъи дига кас не? Барои чӣ вай дига каса интихоб накунаду мара интихоб кунад? Ва ҳангоме ки шумо да ана ҳамин савол ҷавоб ёфтед ва ана ҳамин ҷавоб шуморо қонеъ карда тонист ва шумо фаҳмидед ки аз ана ҳамин ҷавоби шумо метавонад ки ана ҳамон консултанте ки омад иҷа ба мақсадҳои худаш расад, сифати зиндагиша иваз кунад, соҳиби даромади хуб шавад, дигароро кӯмак кунад. Сетевой бизнес, дӯстони азиз, это служение. Бизнеси мо, кори мо ин служид кардан, дар мардум, дар халқи худо хизмат расонидан аст, дӯстони азиз. Хизмати оли, хизмати дар сатҳи баланд расонидан. Дар сатҳи баланд. Бе ягон интизор нашед наиҷа ки як кас аз шумо ай сидқи дил кор кардем ва я ҷонтон додем ва пага шуморо раҳмат мегӯяд. Бе ягон интизорӣ мо шумо бояд ки ин бизнеса қабул кунем ҳамчун хизмат расонидан. Не ин ки иҷа ба пул кор кунем, не ин ки иҷа ба даходи калонда буброем, зиндагимон алиш кунем. Аввалин дараҷа дар сартон як чиз ҷо кунед ки мо шумо бояд ки дар худамон ҷой кунем чира дуруст соф дилона ба мардум хизмат расонидана. Ва дуюмин дараҷа шумо бояд ки да одамое ки командаи шумо мебиёянд ва оянда омаданӣ ҳастанд ва ёда шумо бояд ки ягон ценност, ягон арзиш диҳед, ягон чизи арзишманд диҳед ки одам то пеш ай Фаберлик омадана чӣ хел одам буд, баъди Фаберлик омад вай кӣ мешавад? Вай бояд ки дар симои шумо, дар чеҳраи шумо, дар гапзании шумо, дар рафтори шумо, дар кирдори шумо, дар тамоми шумо вай одам бояд ки бинад ояндаи худша. Вай одам бояд ҳис кунад, представит кунад ки вай одам агар ки именно қатъи шумо кор кард, вай оянда кӣ мешавад? Мо шумо азизони дил бояд ки дар ин бизнес настоящий лидер бошем. А настоящий лидер, доимо пай Фарангиз меган, настоящий лидер это тот человек, который рядом с ним, даже самый яркий неудачник чувствует себя успешным. Яъне настоящий лидер ин шахсияте аст ки дар бари вай
мебиёяд командаи вай, як одаме ки вай неудачника, як одаме ки вай дар зиндагӣ ҳиче намефаҳмад, ай дасташ ҳич намебиёяд. баъзе одамо ҳаст ки вай хондан навишта наметавонанд, лекин дар бари вай лидер ин одам хуш мешавад, мебиёяд ё ки мебинаш, вай одам дар сараш ҳамин як осознание мебиёяд, ин худша успешни фикр мекунад, худша як одами муваффақ фикр мекунад, худша як шахсияти ояндадор фикр мекунад. ман фаберлик омадам, як неудачник будам, ман худам ҳиччира намедонистам, як сум дар кисам надоштам, як одами камбағал, як одами қашоқ, як одаме ки ояндаша вообще фикр намекард, намедид. ин даход ин зиндагие ки ҳозир ман кардастам, ина ман бомба ҳатто фикршам намекардам. лекин когда ман наставник ма дидам, ман наставник ма интихоб кардам, дар сари ман хеле азарини пайдо шид, шилчок пайдо шид. ман як одами неудачник худама успешни ҳис кардам. ва наставники ма дар қалби ма ана ҳамун боварие ки ма, ана ҳамун шахсияте ки дар симои ма наставник ана ҳавая дидестай, ана ҳамин бовария ҷо карда тонист ки ман ҳамун одам шида метонам. и ма ҳаракат кардам, меҳнат кардам, ҳаракат кардам, меҳнат кардам. мара дастгирӣ кардан, афтидам, гирифтан ай дастам хезондан, афтидам, гирифтан хезондан, афтидам, гирифтан хезондан, роҳнамоӣ кардан, ма дар роҳ нишон додан. и ба ана ҳамон мақсадое ки ман дар пеши худам дар зиндагӣ мондаистам расидаистам. ва сабаби асосие ки як одаме ки дар қашоқӣ, дар нишита зиндагӣ мекарда, имрӯз шумо дар бояд чи фаҳмондесай, гап задесай, ин ана ҳамон результати настоящий лидер будан аст ки 3 сол пеш ана ҳамон шахсият дар қалби ма ки будани мара, ки шидани мара боваришро ҷо карда тонист ки ту анам хеле одам мешавӣ, ман туда бовар дорам, ту бузурги ай дасти ту мебиёя. ва мада дар симои худаш як арзиш, як ценности нишон дод ки мара ба худаш притягиват кард. мара нишон дод ки ман метавонам ки қатъиян ҳамин одам муваффақ шавам, комёбӣ кунам, пешравӣ кунам, соҳиби даромади калон шавам, зиндагӣ майваст кунам. ва шуморам азизони дил, аввалин дараҷа дар зиндагитон як чиза ҷой кунед, як чиза бифаҳмед. барои чӣ баъзе одамо дар фаберлик муваффақ мешаванд, баъзеҳо не? барои чӣ баъзеҳо дар зиндагӣ соҳиби даромади калон ҳастанду, баъзеҳо не? барои чӣ баъзеҳо чӣ хеле ки маъқул шунай, чӣ хеле ки ба хоси дил шунай зиндагӣ мекунанд, баъзеҳо не? бинед, ҳамаи ин дар дасти худовандай. муваффақият аз худост, солимӣ аз худост, командаи калон аз худост, пули калон аз худост. чизе ки мо шумо мехоҳем ҳамаш дар дасти худованд аст. аммо шумо зиндагӣ гуфта, дунё гуфта худованда фаромӯш кардем. мо шумо ҳама чизи дунёӣ гуфта худованда фаромӯш кардем. аз хушбахтӣ, муваффақият, командаи калон, даромади калон, ҳама чиза мо шумо дар худованд метиҳад. фақат худованд метиҳад. мардум, одамое ки дар гирду атрофи мо ҳастанд, ин ҳама мардум танҳо сабабанд. мо шумо дӯстони азиз сабаб мешавем ки худованд як каса соҳиби зиндагии хуб кунад. мо шумо сабаб мешавем ки худованд як каса фикрониша иваз кунад. мо шумо сабаб мешавем ки як кас соҳиби як бурда нон мешавад. ина ҳамаша худованд метиҳад барои мо дӯстони азиз. барои ҳамин ҳеҷ чиза аз ҳеҷ кас нахоҳед ба ҷуз худо. ина хуб дар қалбтон, дар мозгтон ҷо кунед. ҳеҷ чиза аз ҳеҷ кас нахоҳед ба ҷуз худо. агар хостед дарёфт намекунед. ва анами хел опечалиться мешед, мемонед ба. лекин ку шумо дидед одамеро ки аз худованд хосту худованд вая надод? ку шумо дидед одамеро ки аз худованд талаб карду худованд вая надод? ку шумо одамеро дидед ки дар қалби вай худованд ҷо бошаду вай одам розӣ набошад, вай одам хушбахт набошад, вай одам муваффақ набошад, вай одам аз зиндагӣ розӣ набошад? ку ҳамин хел одам? худованд мегӯяд ки аз ма бихоҳ, чизе ки мехоҳӣ ман туда метиҳам. дарҳои ма барои ту бозай. гир, талаб кун, истифода бар. аммо шумо
мутаассифона кам кам ҳамин хел худованд аёд мо мебурорем. мо ай бандуҳои худо талаб мекунем як чиза, аммо разочароваться мешем. намешавад ҳамин чиз. барои ҳамин азизони дил чизе ки мехоҳед аз худованд хоҳед. ва як чиза мехоҳам барои шумо қайд кунам ки сабаби асосие ки мо шумо пешравӣ накардесем, сабаби асосие ки дар бизнеси мо, дар командаи мо, дар зиндагии мо дигаргунӣ нашидесай, ин қадар мисол мумкин ки баъзеҳо даход мегиранд лекин баракаташ нест, ин аст ки мо аз худованд дур шидесем. мо аз худованд дур шидесем. ва барои одамое ки нав бизнеса сар кардесанд, навичокое ки мара тамошо кардесанд дар телеграм, дар эфир 32 нафарай, дар ютубу, дар дигар ҷо бу, дар инстаграм, ман як чиз гап мехоҳам гап занам ки бинед дӯстони азиз, худованд дар Қуръони Карим мефармояд ки, ман ҳамин хел камтарак маъниша гап мезанам, барои мо муҳим нест симои шумо, сару либоси шумо, чизе ки шумо ба дар мекунед, чизе ки шумо гап мезанед муҳим нест. барои мо муҳим аст қалби шумо, нияти шумо. ва ман метавонам ки бо боварии комил барои тамоми одамое ки маро тамошо кардесаи оянда тамошо мекунанд, як чизи олира қайд кунам ки худованд шуморо дар ин бизнес муваффақ мекунад. агар ки нияти шумо пок бошад, агар ки нияти шумо холисан лиллоҳ хизмат кардан ба халқ бошад, агар ки нияти шумо толка фикри худатон не ин бошад ки шумо эй худоҷон, ҳамин хел дуо кунед, эй худоҷон мара сабаб кун ки ман зиндагии дигарора камакак рангин кунам, сабаб шам ки дигаро дар зиндагишон як хубӣ, як хушбахтӣ, як зебоӣ биёранд. ман сабаб шам ки нӯшидеми худованда фаромӯш кардем. ҳоли ман ҷавоб метиҳам дар саволотон. кадоме ки савол додесай ҳамашда ҷавоб метиҳам, ҳамашда вақт астай. илтимос. хорошо? барои ҳамин дӯстони азиз, нияттона пок кунед, нияттона пок кунед аз барои худо ки шумо хизмат мерасонед. и дуюм коре ки мекунед, ҳамин бизнеса раст ки интихоб кардед, то ба охир бурда расонед, то ба охир бурда расонед. як чиза дарк кунед ки худованд дар ин бизнес шумо да бениҳоят имтиҳонҳои зиёд мекунад. чӣ хеле ки дар зиндагӣ шумо имтиҳон мегзаред. шумо агар ин имтиҳонро нагзаред, шумо оянда ана ҳамон чизе ки худованд шумода метиҳад идора карда наметавонед. барои ҳамин қа ҳеҷ вақт рӯафтода шидан дар кор нестай. ҳеҷ вақт фақат нияти нек, нияти нек и аз барои худо кардан дар кор ҳамаи чиза, шутобе ки худованд шумода баракаташа тияд, баракаташа тияд. ана ҳамин хел. ва дуюм қоидае ки шуморо ёрдам мекунад то ин ки пешравӣ кунед дар ин бизнес, то ин ки мардум имена шуморо интихоб кунад, ин аст ки шумо бояд ки меҳрубон бошед. пайғамбар мо мефармояд ки худованд меҳрубониашро ба сӯи бандае равон мекунад ки вай ба халқи худо меҳрубон аст. мехоҳед ки назари раҳмати худо ба мо бошад, муваффақият, сарват, хушбахтӣ, тамоми чиз дар дунё соҳиб бошем, бо халқи худо меҳрубон бошем. аммо шумо 1000 сомон, 2000 сомон, намедонам 100 сомон дар хода биромадагем, алам хел фукомон баланд шидагем, дига нами иш кара намешиносем. бандои худоро ҳаммара ай назармон дур кардагем. ҳеҷ ка дига дар чашми мо наметова. уже мо баланд шидем, уже мо дига шидем, уже мо ҳамаи чия дорем уже. лекин ин бениҳоят кори мо хато аст. агар хоҳед ки ба худованд наздик шед, бояд ки бо халқи худо меҳрубон бошед. ин бизнеснам шумо агар хоҳед ки қатъи мардум пешравӣ кунед ва дигароро ёрдам кунед соҳиби даромади калон шаванд ва зиндагишонро иваз кунанд, шумо бояд ки меҳрубон бошед қатъи ва ё. ҳеҷ вақт дағалона суҳбат накунед, дағалона рафтор накунед. мегӯянд ки одам овоз як ҷай айтрам гирона
мегӯянд ки одам вақте ки бо шумо рафтори бад бианами одам нишон дода шуд. Барои чӣ? Барои ки вай одаме ки хати шумо бад рафтор шудестай, дар ҳаққи вай дуои бад накунед. Шумо ҳама вақт вай одама дуои нек кунед ки худованд ҳидоят кунад. вай одаме ки дар командаи шумо мисол меояд фақат нитикаи ноид мекунад ки намешавад, шумо дуо кунед ки эй худоҷон дар қалби вай як роҳнамоиро нишон те ки вай одам бихезада ай пайи иваз кардани зиндагӣ шавад. ана ҳамин хел дуо кунед барои одамое ки пешравӣ кардан наметавонанд дар командашон, фақат ай худованд хоб як саволи зур додан. мегӯяд ки ака саволи мада ҷавоб де. Чӣ ба ма одаме ки командаи ман мебиёяд, ман вай ҳама чиза мефаҳмонам, 100% маъқулш мешава. Мехоҳад ки регистратсия мекунам, мега регистратсия мекунам, пагаш дамо одам нест мешава. Зангиш мезанам, ҷавоб наметиҳад, менависимаш, ҷавоб наметиҳад. ҳамин ҳодиса шумо дам ҳастай ки ҳамин қадар мисол одама ҷалб мекунен, одама мефаҳмонен, миёя аъзош мекунен, лекин мерава шуб нест мешава. ҳамин хел аст. дигаро дам ҳастай ҳамин хел проблема. сабаби муваффақият ё ин ки нокомӣ мову шумо шавад. Ду чиз. Якум ин профессионални знания аст. Яъне донишҳои профессионалие ки мо мегирем. Мисол одам омад, шумо вай да донишҳои лозимият додед ки аввал чӣ хел вай кора сар кунад, рестарт. И вай сар мекунад. И дуюм вобастагӣ дорад. Якум донишҳои профессионалӣ, дуюм характери одам. Ки вай одам чӣ хел характер дорад. дидедам бандаҳои худо ҳар кас ҳар хел аст. ҳар кас ба худша ҳар хел характер дорад. баъзеҳо мисол як бор мефаҳманд, баъзеҳо 10 бор мефаҳманд, баъзеҳоро 100 бор мефаҳманд. ҳамин хелай. лекин ҳама мефаҳмад, ҳамара бизнеса ёд дода мешавад. ана бинед. дуюм сабаби муваффақият ё нокомӣ вобастагӣ дорад аз характер. ва ана ҳамин дута чиз дар якҷоягӣ ягон рол бозӣ карда наметавонанд. ва ай дута чизда бо як чизи ай ҳамада қавитарини дига аст ки одама ё ки водор мекунад ки вай пешравӣ кунад, муваффақ шавад, ё ки водор мекунад ки ай раҳ занад. ин ай ёда ба қувват ин ҳаст окружения модам. окружение силнеи характера мегӯянд. мисол бинед, агар шумо профессионали знани дошта бошед, лекин агар характертон одами намешиданӣ бошад, шумо муваффақ намешед. лекин агар характери зур дошта бошед, и донишҳои профессионалӣ дошта бошед, лекин агар окружениятон намешиданӣ бошад, и характери донишҳои шумо ҳеҷ чида кор намеравад. ҳеҷ чида. ҳамин бузургои мо ҳамун гузашта ҳамин як гапи хуб гуфтагиянд. бо моҳ шинӣ моҳ шавӣ, бо дег шинӣ сиёҳ шавӣ. ҳамин хел. бо дута сета шахси муваффақ шинӣ, апай фарангиз мегӯянд. чорумуш мешавад. агар қатъи дута сета одамои ноком шинӣ, ту мегӯянд ки яке дига ай ҳаваё мешавад. барои ҳамин азизони дил, сабаби асосие ки мардум мебиёянд, мераванд, менависанд, ишон дигар ҷавоб наметиҳанд, и ҳамие ки ваё окруженишон нитоай. ваё мераванд, иҷоба мебиёянд пеши шумо. ма ай опити худам гап мезанам, шумо доштам ки фаҳмотар шавад. ма фаберлиг омадам, ма да ҳамин хел фаҳмондан, ан ҳамин хел да пеши худам мақсад мондам ки тамом ҳамара мекафонам, да як минут директор мешавам. вақте ки сар кардам одам даъват кардана, фаҳмидам ки ай окружени ман вообще ягонташ и чиза воспринимат намекунад, қабул намекунад. очама занг задам, очам мегӯяд ки ту сарат задагӣ ай, мактаб хонондам, донишгоҳ хонондастам ки ту барои дар фаберлик бор мефурӯшӣ. ҷурома гуфтам, ҷуром ба ҳол хандеса ки барои як кори мардагӣ ки айба изо намекашӣ. ҳамкурсома гуфтам, дар донишгоҳ ман старса будам.
сардори гурӯҳ ҳамкурсо мо ҳамаш дар бораи фаберлик фаҳмодум ҳамин хел даҳанашон кандагӣ гӯш кардану ба охира сахт ба ҳолум хандидан ки ту сардори мои кор надорӣ ки меравӣ гумношка мефурӯшӣ косметика мефурӯшӣ ина мишлени окружени а ба фикри шумо хиёлтон ки ма аку нав кора сар кардам ва ёро гуфтам ки не шумо дурӯғ мегӯед наставникам рост мегӯяд не ма гуфтам ки значит беки ё рост мегӯянд марам дилмонда шудам марам гирья карда пеши наставникам омадам ки инами хелӣ гуфтестан ҳеч ка мара қабул намекуна ҳеч ка гапи мара гӯш намекуна ҳеч ка намехоҳад қатъи ма кор куна ба медони наставникам чӣ гуфт мехоҳем фаҳмем ки наставникам чӣ гуфт сирри чоя мехоҳем фаҳмем наставникам мара гуфт ки фирӯз не люди должны решать кем ты станешь в этом мире в этой жизни и в этом бизнесе фирӯз одамо бояд ки муайян накунанд ки ту дар ин зиндагӣ ту дар ин дунё ту дар ин бизнес кӣ мешавӣ гуфтам барои чӣ гуфтанд ки барое ки пага агар фарзанди ту дар як бурда нон лозим шава вай одамое ки тура айра задестанд ва ё намегӯянд ки эй фирӯз ё дорӣ мо тура айра зада будем гуфта будем ки наку фаберлик дурӯғай ина ма як лимча орд қатъи зану фарзандот бихӯ мегӯянд нами хеле ягон тата ба ма ҳамин хел шилчок аз сазнани да сар моомад дарк кардам ки гуфтум на самом деле рост мегӯед инҷа ба як чиза бояд мо шумо дарк кунем ки 90-95% мардуми рӯи дунё кор мекунанд зиндагӣ мекунанд рафтор мекунанд ба гапи мардум ки дигаро дар бораи ваё чӣ мегӯянд ки дигаро бояд ки ай ваё розӣ бошанд ки дигаро браванд ваёро таъриф кунанд дигаро браванд дар бораи ваё гап зананд а шумо як чиза бояд дарк кунед ки не люди должны решать кем вы станете в этом бизнесе одамо бояд ки муайян накунанд ки ту дар ин бизнес кӣ мешавӣ ба мара наставникам гуфт ки майлаш наздикот гӯш накардан шиносот дӯстот гӯш накардан ҳеҷ кор намекунад одамои бегона дар хонашон сар мешӯянд қатъи одамои бегона кора сар кунад ози командаи ма да 100% ҳама одамои командаи ма 700 одамои да командаи ма ҳама одамои командаи ма одамои бегона ягонташа ма намешиносам не ки ҳамин одамо ма да бовар мекунанд мебиёянд қатъи ма кор мекунанд медонед тиллора барои тилло шидану ин қадар арзиши баланд кардан дар завод аз чӣ қадар азобу машаққат вая мегузаронанд ки вай тилло мешавад просто так вай тилло намешавад ин қадар арзиш пайдо намекунад тилло арзиш надорад амку арзиш надорад вая мегиранд мебиёранд коркард мекунанд баъд вай арзиш пайдо мекунад мо шуморам худованд дар ин зиндагӣ ана ҳамин хел имтиҳон мегузаронад то ин ки мо ба арзиш шавем барои ҳамин меҳроҷ додарҷон ман як чизат гап мезанам якум рӯзе ки одамо дар вақте ки шумо мефаҳмонем дар бораи бизнес ҳама хубиёша мефаҳмонем мо мефаҳмонем лекин шумо одама тайёр кунед пешай вай одам қатъи окружениш стал ки ва чидан ки ози ту мерай ҳама ба ҳоли ту механда ҳама тура айраҳ мезана ҳама меяд ки ту як одами чокнутӣ намешиданӣ ту чӣ фикр кардеси гапҳои ту гуфтеси гапҳо дар сари иш ка ҷо намегира наму кар нашид фаберлик дурӯғай банкрот мешава дастиш намебиёяд мегӯӣ ки додарҷон хоҳарҷон апаҷон модарҷон ҳозир шумо меред мехоҳед ки ҳамин бизнеса сар кунед ҳозир меред мардум анамин наздикои шумо ҳама шуморо анамин хеле гап мезананд ба вақте ки вай меравад мебинад ки ҳама вайро ҳам хеле гуфтеса воҳ меяд ки ин асани ки ма ҷодугар буда чӣ буда яснавидише мега ҳама чӣ фаҳмида гуфта не барои чӣ барои ки мо шумо ин рӯзоро ҳамамон ҳамин одаме ки дар ин фаберлик як аз шидагиянд ва ё ҳамаш ин рӯзоро ай сар гузарондагиянд ё бошад дар ҳамин гурӯҳ дар ҳамин группҳода любой шуда агар ягон одаме бошад ки просто так ҳамин фаберлик омад
ҳамин саҳар аъзо шид 100 нафара гуфт, ҳамин 100 нафар як бора ҳамаш қабулш кардан, ҳамин дая мину директор шид. агар ҳамин хел одам бошад ман дастам мебардом. нест хел одам, нест намешавад хел одам. бо мегум тилло барои ки тилло шавад арзиш пайдо кунад вае касе коркард мекунад. касе як дуруи ҷангал, дуруи як хок пайдо мекунаду мебиёяд аз завод аз чӣ қадар чӣ вая мегузаронад балки вай арзиш пайдо кунад. ин мора ма мехелем барои арзиш пайдо кардан, барои арзиш пайдо кардан худованд мора ма намехеле аз имтиҳонҳои сангин мегузаронад. ва агар чӣ қадар оз як чиз сон мегум ҳеҷ вақт фаромӯш накунед, чӣ қадар дар бизнеси шумо ҳозир мушкилиҳои сахт бошад, чӣ қадаре ки ҳозир дар бизнеси шумо агар пешравӣ нашидеста бошад, шумо як чиза дарк кунед ки ин танҳо имтиҳон аст. ин танҳо имтиҳон аст ва шумо бо ёрии худованд бо роҳнамоии наставниктон ин имтиҳона мегузаред. эй дӯстони азиз, дар зиндагии мо чӣ қадар азоб, чӣ қадар машаққатҳои зиёде буд ки мо ин қадар рӯзоро пасисар кардем. ин чӣ аст, ёш чӣ аст ки мо наметонем гузашта, ёш чӣ аст ки мо гузашта наметонем. як бор худтона фикр кунем 5 сол пеш чӣ хел будем, 5 сол пеш чӣ хел даромад доштем, 5 сол пеш чӣ хел зиндагӣ мекардем. 5 сол пеш зур буд зиндагитон ё ҳозир зурай, ҳозир зурай. медонед барои чӣ? барое ки мо оста имтиҳонро гузаштесем, арзишмон баланд шидестай. чӣ қадар имтиҳон сангин бошад амон қадар хурсанд шед, барое ки шумо арзишмандтар мешед. ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунед азизони дил. як аз дига нависае ки окружающих как можем исправить. барое ки дигароро иваз кунем, мо бояд ки аввалин дараҷа худамон иваз шавем. мо барое ки иваз шавем бояд ки аввалин дараҷа ай ҳамон окружени паст бироем, кӯшиш кунем ки қатъи ва ё дига гап назанем. агар ягон чи пурсидан ҷавоб диҳем, агар напурсидан гап назанем, вообще дар кор нест. мо бояд ки окружени кунем, фақат бояд ки бо се чиз. якум, китоберо хонед ки шуморо ёрдам мекунад ки ба мақсадтон расед, дар зиндагӣ касе шед. дуюм чиз, бо шахсони шиштухез кунед ки шуморо ёрдам мекунад ки ба мақсадтон расед. и сеюм, чизеро тамошо кунед ки вай шуморо ёрдам мекунад ки ба мақсадтон расед. тамом, дига одамо лозим нест. хоҳед ки окруженитонро иваз кунед, аввал худатон ҳамо окружени буроед. когда шумо худатон иваз шидед, шумо да дига ҳамо одамои лозимае ки барои шумо лозиманд алам хеле окружени пайдо мешавад. худованд ҳамин хеле мекунад ки шумо ай окружени нитико, ай окружени одамое ки ва ё фақат оправдани мекунанд, фақат дар зиндагишон баҳона мекунанд, айнамо окружени шумо худтон мебуроед. одамое ки баҳона мекунанд ва ё дар зиндагӣ дар ин дунё фақат қашохона зиндагӣ мекунанд. ҳеҷ вақт я фаромӯш накунед. баҳона кофтан шуморо ба зиндагии қашоқӣ мекашаду бурда мерасонад. ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. барои ҳамин қадр шахсияти бақувват бошеду имконият ҷӯед. намешавад ин роҳ пурсон шавед бо як роҳи дигаша, иш намешавад бо як роҳи дигаша, иш намешавад бо як роҳи дигаша. хоҳед ки дунёро дар гиртон иваз кунед, худатон иваз шед. тамом, дига ягон роҳ нестай. дар YouTube скромная савол додиян, меган ки саволда ҷавоб наметиҳед, лекин саволшона удалит кардиян. марҳамат, саволтон як бор дига тиҳед, ман саволи шумода ҷавоб метиҳам. не ман филолог хондагӣ нестам ки. хоб дальше мерем.
салом. ҳамин боварии одаморо чӣ хел кунем ки ранги худмон нисбат ба кори дӯстдоштаи худмон ранги худмон боварии сахт дошта бошанд. кори Фаберликро дӯст доранд. анаку бинед. скромна нависае ки тарзи одам ёфтана пешравӣ кардана фаҳмонед. ҳозир ман мефаҳмонам. бинед. барое ки мо боварии одаморо зиёд кунем, мо бояд ки чӣ кор кунем? бинед. якта сир астай. дар ин бизнес қатъи мо анамо одамое кор мекунанд ки ва ё мода чӣ доранд? бовар доранд. ина бинед, ҳамин любой одаме ки дар командаи шумо ҳастай ва ё командаи шумо намеомаданд, агар ки ва ё шумода бовар намекарданд ва ё дар шумо чизеро дидиянд ки чӣ шумода бовар кардиянд. ва сабаби асосие ки одамо дар ин бизнес қатъи мо шумо ҳамкорӣ мекунанд, ин он аст ки ва ё мода бовар доранд. ва ин боварии одамо нисбати мо аз куҷо пайдо мешавад? аз он пайдо мешавад ки мо худамон дар ин одамо чӣ дорем? боварӣ дорем. мо ва ёро гап мезанем ки биё командаи ман биё, ман қатъи ту кор мекунам, ман туро мефаҳмонам, ман туро результата мебарам. лекин мутаассифона мебиёя вай бечора мода бовар кардагия ку мо аввал боваримона нишон додем, гуфтем ки биё ту ман қатъи ту кор мекунам, ту я одами бузург мешай. миёя мо вая регистратсия мекунем, як таду чия мефаҳмонимаш, и чиқара ки апай фарангиз меган ти кто такой, давай до свидания. ба ҳамин тамом мерава. барое ки боварии одам дар ин бизнес зиёд шавад, вай ишқаш муҳаббатш нисбати ин бизнес зиёд шавад, ранги шумо ҳамин бизнеса дӯст дорад, шумо бояд ки чӣ хеле ки от идо то ҳамин рӯза наставниктон дига одамое ки дар ин проект ҳастанд, қатъи шумо кор кардесанд, ҳамин қадар дастгиритон кардесанд, ёдтон додесанд, ҳамаи чира қатъи шумо чӣ хел муносибат кардесанд, до конца плотное сопровождение до результата. апай фарангиз доим меган мо шумо бояд ки сопровождат кунем одамонро то результата, то вақте ки ва ё натиҷада бироянд. лучший лидер это не нужный лидер. лидер ҳақиқи шахсияте аст ки вай нодаркор аст. то результата одамотонро сопровождат кунед. ҳар рӯз айҳолшон бахабар шед, ҳар рӯз пуршед чӣ савол дорад, чира намефаҳмад, ҳар рӯз як чизи навшон ёд диҳед. барои худтон план монед ки вай одаме ки аз шумо умед дорад, қатъи шумо омадаe ки шумо чӣ ёдиш метиҳед пештравӣ мекунад, вай одама дастгирӣ кунед, шуи ки вай одам дар ин бизнес касе шавад. а вай дар ин рафти бизнес бениҳоят зиёд шикаст мехӯрад. ва як одамо ба ҳолаш механдад, айра мезананаш. дар ҳамин ҳолат шумо бояд ки наставники ҳақиқӣ будантонро нишон диҳед ва як одама мотиватсия диҳед, роҳнамоӣ кунед, сопровождат кунед. ва мехоҳам ки дар саволи ин духтарак ҷавоб диҳам. мегӯяд ки мо чӣ хел одам биёвему пешравӣ кунем. бинед, ман мехоҳам ки ай саргузашти худам шумода гап занам. вақте ки ман одаморо даъват кардам ва ё қабул накардан, баъд омадам пеши наставникам гап зад ки одамои ношиноса даъват ки ман чӣ кор кардам? ман рафтам бозори Корвон, 150 нафар одама даъват кардам. 150 нафара. ами 150 нафар одаме ки дар бозори Корвон ман даъват кардам, 149 нафараш отказ кард. қабул накард. баъзеш мегӯфт ки дурӯғи Фаберлик намешава, давшки айдиси ман намебиёд. як нафар қатъи ман кор кард. лекин ман гуфтам ки воҳ чӣ ба 149 нафар отказ кард. ман гуфтам ки шукри худо ки як кас қабул кард мана. барои чӣ? барои ки ҳамин як кас якумин одаме буд ки ҳамин қадар одамое ки ман гуфтам ҳамаш ҳеч ки қабул накард, ҳамин як кас маро қабул кард. ман қатъи шамкорӣ кардам. и бизнеса пеш бурдем. ана бинед, шумо бояд ки чира дарк кунед, чӣ хел шумо бояд одам биёед. шумо бояд як чиза дарк кунед ки ҳангоме ки шумо одаморо даъват мекунед, отказ, возражение, ин чизо хоҳед нахоҳед радкуниҳо мешавад, бе ин намешавад. лекин шумо бояд ки худатона психологически, эмоционална ҳамин чиза тайёр кунед ки бихоҳӣ ту нахоҳӣ отказ мешавад. ин ай ту вобастагӣ надорад. хоҳӣ нахоҳӣ отказ мешавад. и когда шумо ҳамин чиза дарк кардед, фаҳмидед, и шумода легче мешавад, когда одамо шуморо отказ мекунанд. и чӣ хел одам ёфтан дар кор? бинед, аввал
ما وقتی که نو بیزنس سر کرده بودم اونقدر خوبم بیزنس فهمیش نداشتم نمیشید پیشروی کرده ما آدما رو دعوت میکردم ای قسم زیاد آدمایی که ما دعوت میکردم چی میشید ای 150 نفری ما آدم دعوت کردم مثلا اوزی یک نفر مرا نویس الان که حاضر بینید 3 سال گذشت ای باین 3 سال گذشت ای باین حاضر ما یگم نفره نمیرم نمیگم که بیو فبرلی قطعی کار کنیم ای پیش خیل یگم کسا اول ما می خیل قبول میکردم که آدما را تو باید که مثال همچون شخصی گیرنده چیست نه همچون خیل ما چی میکردم که بوده که ما مثال دول جنم ای همه آدم بیو ما همه آدم دعوت کنم بیو همه قطعی ما کار کنم مثال یک چیز میشه و ما همین خیل فکر میکردم لیکن پیشروی نشید احوزی ما در یوتیوب یک ویدیو میکنم امی یک ویدیوی ما که آدما را پریگلاشات میکنم با بیزنس 50 کس خودش مینویسه که ما میخوام قد شما کار کنیم انا اكو در همین 3 سال چی گذشت چی دیگرگونی شد که آدما اوزی خودشون میخوان قد ما کار کنن ببینید یک مثال تون میبرم در دکتر مثلا شما گریب میشین یک تا دوستون میپرسید یا که خودتون میره دکتر دو نمود دکتری همین مثال گریپی شما شمال خوری شما یک تاش دکتری پروفسیونال یک تاش دکتری میونه او سوز نیست در پشت دکتری پروفسیونال هم خیلی اوچیراده در پشت دکتری میونه هیچ که نیست شما میرید آدمی کسال 2 ساعت 3 ساعت اوچیراد میستین شتو که چیکار کنید هم دکتری پروفسیونال شما رو توبت کنه برای چی برای که شما میدونید که پیش وای میونه برید ایامو سلامتی داره هوایش هم میمونید همین خیلی نیست ای بیزنس مود هم میخیلای ای بیزنس مود هم میخیلای شما باید که برای که آدما شما را انتخاب کنن قد شما کار کنن و پیشروی کنن شما اولین درجه باید که پروفسیونال کاری خود باشه پروفسیونال کاری خود کی را میگن پروفسیونال کاری خود شخصیتی را میگن که وای زوگتون کشید پروفسیونال کاری خود شخصیت را میگن که وای درباره بیزنسش طور آدمو دا میفهموند که آدمو خودشون قرار قبول میکنن که من قدمی آدم کار میکنم فهمیدید پروفسیونال کاری خود انا همون آدمی را میگن که وای درباره بیزنسش آدمو دا همین خیل پیشنهاد میکند همین خیل گپ میزند که وای آدم خودش قرار قبول میکند که من قطعا می آدم کار میکنم شما وای نوجداد نمیکنید اگه چین مجبورش نمیکنید شما وای همین خیل میفهمونید که وای آدم خودش از سوز نه سمستیات این قرار قبول میکند که من قطعا می آدم کار میکنم انا می آدم قطعا من پیشروی میکنم انا می آدم قطعا من صاحبی یک چیز میشم و برای پروفسیونال شدن شما دا لازمه که ای شخصیتایی که در همین بیزنس پروفسیونال شدگیان آموزش گیرید و همه چیز آموزید بینید ما شما دا یک چیز میخوام گپ زنم успешные люди всегда учатся только у лучших میگن شخصانی موفق همه وقت آموزش میگیرن از بهترین ها و در این بیزنس هم اگر شما خودت که پیشروی کنید شما باید که از شخصانی بهترین آموزش گیرید در وای پای آدم نشید در وای پای آدم کوی نشید ای بیو ما آدم بیو ما آدم میوی آدم اعظم میکنی وای تو چی میفهمونی وای قدیش چخلی کار میکنی که آینده وای رزولت دبرویا وقتی که تو خودت چی نمیفهمی اوزی برای همین اول پروفسیونال شین اول طرز درستی اینو تو رزولت برآوردن آدم یاد گیرید که چی کارا رو کردن در کار چی چیزا رو وای یاد دادن در کار شد که وای آدم این بیزنس اومد نتیجه دا بروید انا همون وقت با آدم دعوت کردن سر کنید سراز ندارید ای پای آدم نشه بسیار آدم خیلی پریپیس نسیلی نمیکنن که بیام آدم رو آزاد کنم همشه که نه این خیلی در کار نیست یاد گیرید شما آدم آزاد کنید شما یاد گیرید پروفسیونال بودن همین اعضا کردن تو رزولت بودن بردن آدم یاد گیرید خداوند خودش هم آدمای لازمی شما روی میکند
одамои розимира худованд худ шумода рӯй мекунад, одамое ки ва ё дар ҳақиқат мехоҳанд ки бизнес кунанд. Барои ҳамин хеле саволое ки он мегӯянд ки чи ба одамо намехоҳанд, чи ба одамо отказ мекунанд, ин савол дига намешавад. Одамои лозими худшон мебиёянд, одамое ки конкрет мехоҳанд бизнес кунанд ба худшон мебиёянд. муҳим шумо бояд ки аламон профессионализми худтона ҳар рӯз attachit кунед, ҳар рӯз бояд ки шумо омӯзеду пешравӣ кунед, як чизи наваи худ кунед, оиди ҳамин бизнес пешравӣ кунед. рӯз ба рӯз шумо дига мешед. рӯз ба рӯз фаҳмиши шумо, суханронии шумо, фаҳмондани шумо, гапзании шумо дига хе мешавад. Когда шумо профессионал шидед, ҳама одамо худашон шуморо интихоб мекунанд, қад шумо кор мекунанд. барои ҳамин барои профессионал шидан ай наставникотон омӯзед. наставникотонам муроҷиат кунед, чизе ки намефаҳманд шумо да меомӯзонанд ва одамое ки дар проекти Faberlic Forever ҳастанд, ман мехоҳам шумо да гап занам ки ман чӣ хеле ки гуфтам, успешные люди всегда учатся у лучших. мо шумо метавонем ки дар ин бизнес муваффақ шавем. барои чи? барои ки наставникои мо лучшиянд. наставникои мо ай ҳамада беҳтаринанд, дар весосои марказӣ рақами яганд. ҳамин хел не ва ё ин натиҷа да биромадан просто так не, ва ёра ин натиҷа бировард профессионализмшон, ва ёда ин натиҷа бировард упорствашон. муваффақияти шумо ай таланти шумо вобастагӣ надорад. муваффақияти шумо вобастагӣ дорад ай упорстватон, ай он ки шумо здаватса намекунед, да якум нокомӣ, да дуюм нокомӣ, да сеюм нокомӣ, да даҳум нокомӣ, да садум нокомӣ, шумо здаватса намекунед. шумо дар ҳамон мақсади худатон содиқед. когда содиқ будани худтона нишон додед, ана ҳамон вақта ба худованд ана ҳамон чизи лозимира шумо да метиҳад бисонед. хоб далш мирем. муҳайё нависай акай Фирӯз, аввали кор да бояд ки чанд линия дошта бошӣ? аввал сар кунед ай се линия. ҳамин се нафари асосиро интихоб кунед, се нафари асосиро дар командатон интихоб кунед. и ҳамин се одама шумо оли мисол ёрдам кардана сар накунед. ҳамин се одама аввал худтон профессионал шидан омӯхта намоед чира, ба оянда метавонед ки одаморо ёрдам кунӣ барои команда кардан. ба одамо худшонам ҳаракат мекунанд, командашона мекунанд. аввал ки ҳама чиз ёдшон тед, шутоби ки оянда қати одамое ки ту ва ёда метии ё худшон кор кунанд. ба баъзе одамои ҳастанд, ин рӯз як кас омад, мумкин ки замин эфир бошад, худаш дар таи одамаш одам мазо кардистай, худаш бо аксияш монда ки ана инқадар балда бубуро, ай одамое ки ма додагитам, ана инқадар балда бубуро матара падарка метиям, бо худаш ҳама одамои дар таи номаш азо карданд, худаш қатшон кор кардистай. ин одам ичи? ин нодурустай. аввал ҳамин се одаме ки вибр мекунем, профессионалшон кунем, тайёршон кунем. ҳама чизо омӯзан шуд ки оянда одамое ки доденшон ё қатшон чикор кунанд, дуруст кор карdatонанд. се линия кунед, ҳамин се линиятона самостоятельно кунед, мисол 1000 бал ёки 1500 бал ёки 2000 бал, ҳамин худшон самостоятельно шидан қати командашон кор кунанд. уже дидем ки дар командашон одамо худшон уже самостоятельно одам овардисан, аъзо кардисан, стабилни ҳамин линия пеш рафтиса ҳар каталог, баъд марҳамат бо якта дута боли ниёхтона кушодан гиред, бо пеш рафтан гиред. меган чӣ қад қинай Faberlic, ҳамин қад мефаҳмонӣ, меган беҳад қинай. ина бинед. барои ин саволи шумо ман ихе мехоҳам ҷавоб диҳам. як мисол мебиёрам, мисол ай давраи мактабимон. агар шумо аҳамият дода бошед, ҳамаи мо шумо мактаб хондагием, ҳамаи мо шумо хондану навиштана медонем. як чиз агар аҳамият дода бошед, дар мактаб мо ҳамсинфо доштем, ҳамсинфои мо равни набуданд, ҳамаш мисол як хел набуданд. дар байни ҳамсинфои мо буданд одамое ки ваё тупой буданд, на самом деле мақсад тупой ман хеле одами ягон ки хеле чизи паст ама дар назар надорам. тупой яъне ки одамое ки вай намефаҳмид, ами қа мефаҳмоди намефаҳмид. дуюм одамои сехонак буданд, сеюм одамои чорхонак буданд, бо одамои панҷхонак аълочӣ буданд. бинед, лекин ҳамаи ҳамин одамо хондан навиштана ёд гирифтанд. хондан навиштана ёд гирифтанд. любойташа тупойшам ёд гирифт, одами сехоншам ёд гирифт, одами чорхоншам, одами панҷхоншам. барои чӣ? барои ки муаллима ин одами панҷхона як бор фаҳмонд, фаҳмид, одами чорхона 5 бор фаҳмонд, одами сехона 10 бор фаҳмонд, одами духона 100 бор фаҳмонд. лекин фаҳмонд. чанд бор фаҳмонд? 100 бор, 200 бор, 300 бор,
500 بار فهمیدین؟ پوتیون پافترینی یعنی بروهی دائمیت یک کارا همین خیلی دائمی وقتی که ما شما میکنیم افکت کپیلکا وادی میگن یک همین چکره وقتی که در طوری همین یک سنگ غلطید وای خوید نخوید یک روز آنامو سنگ شکوف میکند فهمیدید؟ یک روز آنامو سنگ شکوف میکند آنامون چکره‌ای که میافتد همین شما را میخیل وقتی که قطعی کماندتون شما وای رو همین پافترینی هر روز یاد میتید یک چیز انا همین خیلی شما باید که چیکار کنید فهمونید کماندتون که باید که دائمیت باشد اول این درجه داختون یک چیز شما باید درک کنید که یک آدم هست آدمایی که یک بار میفهمونیشون میفهمن آدمایی هست که 5 بار آدمایی که 10 بار آدمایی که 100 بار آدمایی که 200 بار آدمایی که 20 لیکن یک چیز فراموش نکنید ما و شما باید که مهربان باشیم و خوش معامله و خوش سخن و خوش زبان باشیم قطعی خوب معامله کنیم گپ زنیم و در مسئله قیندیش گفتنی گپ برای چی قیند میگن آدمای شما برای که شما باید قیند فهمونده است بیزنس در آدمای کماندتون یا که در نویچوکتون طور باید شما فهمونید که اگر که کدامی که فرزند داشته باشد کودک مکتبخوان داشته باشد مثلا کودک صنف یک همین کودک صنف یک درباره خوبی‌های فبرلیک بفهمونید همین کودک صنف یک همین خوبی‌های فبرلیک فهمیده در شما گفته تو نیست اگر نتونیست значит که شما قیم فهمونده است تا اون دمی که همین کودک فهمونده تونیست فهمونده تونیست شما ده انا همون وقت شما فهمید که بیزنس شما عادی آسان کردن فهموندنش یاد گرفتید انا همین خیلی ما شما باید که بیزنس پروشه آسان عادی فهمونی مردم ده اگر قیم فهمونی وایو قبول نمیکنن وایو در قیم میشود برای که وایو کوروی ابیش نمیکنن وایو ای پاسیدنی جنس چون میبروین ای هر روزا کاری که وایو میکردن میبروین وایو دیگه کارو نمیکنن در اینجا واپس دیگه چیزا همین خیلی نیست وایو در این چیز نیریالی میتواد فهموشید برای همین دو قانون یکم بیزنس طور فهمونید در کنسولتانتو که گویا که صنف یک فهمونید فهمیده است مثلا همین کودک صنف یک وقتی که فهموندید درباره امکانات‌های فبرلیک وای فهمید значит که تو درست فهموندن یاد گرفتید بعد الان خیلی فهمونید اگر نفهمید طور آسان کنید فهموندن عادی کنید که همین کودک بفهمه همین که فهمید بیزنس شما زود پیش میشه خب دالچی با سوال اومده که نه اینجا با خیلی نیست که اینوالید میکنی بسیار دستگیریش کنی اینجا با ما دستگیری وقتی که شما آدم همه کار با جای وای میکنید شما اینوالید میکنید این دستگیری نیست باتنی آدم بارزا کس کنی باتنی آدم ازو کنی باتنی آدم قطعی آدموش کار کنی این دستگیری نیست شما دشمن آدماتون ده فهمیدین شما بدین شما بخیلین انا خیلی قطعی آدمو انا خیلی کار کردین آدمی که دوست باشد قطعی آدموش خیلی کار نمیکند برای چی برای که وای پگا آدم عذاب میکشد وای پگا آدم قطعی آدموش کار کردن نمیتونه دل مونده میشود میرود نستایش دستگیری کردن ایه که آدم شما سماسیت لینک نه تمام دستگیری کردن در این نیست که هم مایکرو باجوشت بکنی که گوتاگی در حقش خوبی که استی خب اکی فیروز فایده رکلام را بفهمون همه در اینستاگرام میرو جون کدام نمود رکلام را در نظر دارید در جون کدام نمود رکلام را گپ زن خب آدمایی که نویسن ای چی کار سر کنیم در یوتیوب نویسن ماده کدامی که بود در اینستاگرام نویسید مثلا روز اعضا نیستین در فبرلیک ای چی کار سر کنید در واتساپ نویسید ویدیوی ما در همین کانال ما هست رقمو 937 46 46 14 در واتساپ نویسید ما شما در ای چی کار سر کردن در کل میفهمونم در کوری این اپلای فرنگیز جوابشون میده در کوری ما میلیون ادکاز میشه لیکن باز یک کسی دیگه میشود که البته یک چیز درک کنیم که دوستان عزیز ما باید این بیزنس برای همه نه که همه برای این بیزنس نیست همین چیز درک کنید تمام این بیزنس برای همه برای این بیزنس نیست همین چیز خوب درک کنید همین چیز خوب فهمید اکای فیروز اون بلوگر رو بفهمم اکا
мероҷ реклама дар назар дошта дар инстаграм ай блогеро кадом одамое ки мисол мегин ку мо мисол одам ёфта наметонем қатъи одамо кор мисол ай ки ҷо одам биёем чӣ кор кунем агар тезтар пешравӣ кардан хоҳед шумо метавонед ки реклама харед ай блогеро блогер кира меган блогер як шахсиятеро меган ки вай аудитория дорад яъне круги одамое дорад ки ҳамин аудиторияш ба ҳамин одамо ба ҳамин блогер интереснияй яъне вай мисол ҳаст блогерое ки ваё ҳазл қати аудитория ҷамъ мекунанд ягон сухани хуб қати аудитория ҷамъ мекунанд ҳар намуд мешавад лекин ҳамин блогер шахсияте аст ки вай аудиторияе дорад ки сухани вай дар аудитория қонунай яъне вай чук бига аудиторияш чук мекунад пик бига пик мекунад ҳамин хел мақсад ки аудиторияш гапи вая мегирад аудиторияш гапи вая мегирад ва вақте ки шумо ай блогеро реклама мехарен мисол любой ҳамин блогер аввал анализ кунед бинед ки мисол кадом блогер хубтара реклама харидан кадом блогер основной аудиторияш чӣ хел мисол чӣ хел просмотро дорад чӣ хел каналаш активнияй ба ай ҳамин блогер харид рекламара вақте ки шумо ай блогер реклама хариден вай шумо да мисол реклама мекунад одамо шумо да менависанд ана ба ҳаминҷода ба корш бо сар мешавад охир бинед шумо ай блогер рекламаро мехаред аудитория шумо ба омадестай а когда шумо профессионал нестед шумо одама ай нол то результата бурдана наметонед фаҳмонда дуруст вай аудитория шумо ба мебиёд лекин бо мерад барои ҳамин аввал ёд гиред ҳамаи кора отиду ҳамаша ёд гиред баъд ай блогеро реклама харед тез пешравӣ мекунед системаи тайёри корӣ аст ай блогер мебиёяд одам мебиёяд меяд ки блогер меяд ки ин ҳамин мероҷ анамин фаберликда мефаҳмонад ки чӣ хел бизнес кардан дар кор пешравӣ калон кардан дар кор ман мебинам ман подписчикам блогерам гапи вай мада қонунай мисол ман гапи вайам мегирам вай одам мада авторитетай медорам через рекламаи ҳавай да мероҷ менависам ки ман мехоҳам дар фаберлик кор кунам ба иҷада зависит мекунад ки ман кор мекунам ё ки намекунам ай мероҷ ки мероҷ мисол мада чӣ хеле мефаҳмонад қати ма чӣ хеле отношение мекунад қати ма чӣ хеле кор мекунад ҳамаш ай мероҷ вобастагӣ дорад барои ҳамин ҳаматарафа ҳам реклама харед ҳам қати одамо дуруст кор кардан ёд гиред барои одамое ки наметонанд одам ёфта мегӯянд ки ман вақт надорам ё ки наметонам мехоҳанд ки тез пешравӣ кунанд системаи тайёри кория ёд гиред и реклама харед теза пеш меред реклама қимат нест ай 250-300 сомон сар мешавад ай 50 кас минимум ай 50 кас то 200-300 каса менависад бо ина мероҷ чӣ кардагиай худаш реклама харидагиай метавонад ки ай опит худаш гап занад ки мисол одамо чанд кас нависанд вай ай ки реклама харид нависад бале дуруст чӣ хеле ки апай фарангиз мегӯянд 1000 та не ва шумо директор ҳамин 1000 отказ шид шумо хоҳед нахоҳед директор мешед барои ин қай отказ гирифтан натарсед хоб далши мерем дигар саволро мехонем барое ки тарзи суханронӣ чӣ қа буро шавад шумо аввалин дараҷа бояд ки китоб хонед агар тоҷикӣ хати мехоҳед ки суханронитон буро шавад китобои тоҷикӣ хонед китобои мисол нолозим не китобое ки умуман дар бораи ҳамин бизнесай мисол китобои саймуро давлатова хонед тоҷикӣ тарҷумаи хуб доранд китобои дигар миллионерро хонед агар русӣ қати хоҳед нуқтон буро шавад русӣ китобошона русӣ хонед ҳам информатсияи нав мегиред ҳам опити хуб пайдо мешавад шумода и ҳам нуқтон буро мешавад агар китоба мехонед китобаи хеле нахонед китоба баланд хонед китобе ки нуқтон буро шавад хоб маҳдия нависае ки барои чӣ ман даромада наметонам даромада тунист ба маҳдия ба фикрам ки шумо телеграмтона абнавид кардагӣ нестен як бор абнавид кунед ку шид уже мумкин интернетон сустай хуб
супер. Агар савол набошад, як та дигар савол додиям дар YouTube, агар арзуштаги бошад мехоҳам ҷавобтон тиём. Истифода бурагӣ нест, дар худаш вая чӣ меган, дар худаш ҳаваи маҳсулота фоидаша дидагӣ нест, хубиша дидагӣ нест, вай наметавонад дар бораи маҳсулот гап зада, дар бораи хуби компания гап зада. Фаҳмо? Якум маҳсулота одамо худашон истифода баранд. Беҳаваям одамо ай дигар ҷо истифода бурдестанд, барои саршӯишон, либосшӯӣ, паздошӯӣ ай дигар ҷо харидестанд. Дуюм омӯзиш гиранд, профессионали кори худ шаванд. Бинед, якум маҳсулота истифода мебаранд, дуюм омӯзиш мегиранд. Сеюм баъд рекрутинг мекунанд, яъне одам даъват мекунанд. Вақте ки омӯзиш гирифт, ҳама сирри корро ёд мегирад, баъд одам даъват мекунад, ай паи кор мешавад, далши ҳаракат кардан мегирад. Ҳамин се қадами асосӣ. Маҳсулота истифода мебаред, омӯзиш мегиред, от идо чӣ хел кор кардан дар кор. И далши баъд рекрутинг мекунед, яъне одам даъват мекунед. ва дӯстони азиз, мехоҳам барои шумо як чиз гап занам. Мумкин ки дар байни мову шумо ҳами хеле одамо ма бовар дорам ки нестаед, яке агар боша охирда мехоҳам як чизон гап занам. Се гурӯҳи одамое ҳастанд ки дар ин фаберлик ҳеҷ вақт муваффақ намешаванд. Якум халиафшико, одамое ки ваё фақат мехоҳанд ки чизи тайёрро ба даст биёранд. И чизи тайёр ҳеҷ вақт ба шумо чӣ дода намешавад дар зиндагӣ. Аллаҳ помогает не тем, кто нуждается, а тем, кто заслуживает. Ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Худованд одамое ки ниёз доранд ваё да ёрдам накунад. Одамо да ёрдам мекунад ки ваё чианд заслужид мекунанд ёрдами худованда. Идора карда метавонанд ҳамон чизе ки худованд ваё да метиҳад. Якум халиафшико, мехоҳанд ки ҳама чиза ба даст биёранд. И хеле одамо да ҳамин халиафшико боша, агар дар командатон на вақтона сарф кунед, на энергиятона сарф кунед, на қачон кор кунед. Таваккалшон ба худо. Дуюм одамое ки продавцанд. одамое ки дар командаи шумо фурӯшандаанд, шумо кӯшиш кунед ки ҳамин фурӯшандаҳоро қачон кор кунед, хубиҳои бизнеса фаҳмонед, шуто ки ҳамин оянда ҳамин фурӯшандаҳои шумо бизнес кунанд. Чӣ хел? ҳамин фурӯшанда дар командаи шумо 100 балл мекунад, ҳамин фурӯшандаро нишон диҳед ки ранги хеле дамихели 29 та дигар агар фурӯшанда ёфтӣ, ту мешавӣ директор, пул кор мекунӣ. Барои чӣ? Барои ки 2 сол 3 сол вай ҳамин хел активна фурӯшандагӣ мекунад, баъд бефара мешавад. ба мебинад ки на результати хубай, на доходи хубай, ба дилмонда мешавад. Вай меравад. барои ин фурӯшандаҳои командатон ҳатман бизнеса кашед. И сеюм одамое ки ҳама вақт дар ҳама чӣ проблемаро мебинанд, мушкилиро мебинанд. И одама ма гуфтам намешавад, агар ҳеҷ кор накардай, нашидеста, ай дасти ман омадеста, ма чӣ хеле кунам, биковен, биёвен, омӯзен, ёд гирен, ай худ кунед. Як мисолтон мебиёрам. Одам вақте ки одам 100% айне ки пул надорад, вақте ки бемор мешавад, барои ки ҳамин бемориш да рафта тавобат кунад, пул надорад, агар ягон сум надорад, ай ки ҷо пул меёвад намедонӣ. Яке меёвад барои ки дар кор шай. Одаме ки дар ин бизнес мехоҳад зиндагиша иваз кардан, вайам мушкили проблема не, вай имконият меҷӯяд. Намедонад, мепурсад, ёд мегирад, ҷустуҷӯ мекунад, ай худ мекунад, ёд мегирад, кор мекунад. Одаме ки намехоҳад, вай фақат баҳонаву проблема мекунад. Ҳамин се гурӯҳи одамо, халиафчико, ҳама чиза мехоҳанд ки ба ҷошон бикунанд, ва ё пул кор кунанд, фақат одди хина бигарданд, ва ё ҳеҷ вақт муваффақ намешаванд. Одамое ки фурӯшандагӣ мекунанд, фурӯшандаҳоро кӯшиш кунед ки ба бизнес кашед. И сеюм одамое ки фақат чӣ кор мекунанд, проблема меҷӯянд, дар ҳама чӣ проблема меҷӯянд, не фақат имконият дидан дар кор. Ва мехоҳам барои шумо гап занам ки ҳеҷ вақт нисбати ягон кас ё ки нисбати худтон фикри бад накунед. Нагад ки ман наметонам, ай дастам намебиёяд, ё ки одами ман наметона, ай дасташ намебиёяд. Барои чӣ? Барои ки фикр ба сухан табдил меёбад, сухан ба амал табдил меёбад, амали шумо ба одат табдил меёбад, привичка мешавад. Привичкаи шумо характер мешавад дар шумо, характери шумо зиндагии шуморо месозад. дӯстони азиз, барои ин фақат суханҳои хуб гап занед, фақат суханҳои хушрӯ гап занед. Молодец. додарҷон, шумо гуфтед бояд пурра фаҳмонед, омӯзонед. Ман пурра омӯзонидам, витси-директор кардам, лекин як рӯз фаҳмидам ки дар як структураи дигардай
این خیلی آدم قطعی باید چیکار کرد؟ شاید شما گوید که من یگان گپی خطا گفته باشم لیکن یگان گپی خطا نگفتم. خواهش میکنم جواب دهید. بینید اپای مرجانه کدام آدمی که یک چیز درک کنید، کدام آدمی که ایمو رفت значит که وای ایمو نبودای، وای ایمو نبودای. این خیلی آدمو دا غم هم خوردن در کار نیست، دیل موندن هم شدن در کار نیست. این خیلی آدما رو میگن سی کی میبخشه زوراژنیا پراستیتوت کی ایجا میپرد ایجا میرود، ایجا میپرد ایجا میرود، ایجا میپرد ایجا میرود. درخت در یک جو فقط میسبزد. یا فراموش نکنید درخت در یک جو میسبزد. اگر که وای آدم ایجا این روز کورنمکی کرد، شما را اینقدر یاردمتون مهنتتون دستگیریتون قدر نکرد، ای شما خیس رفت و یگان وقت پگه توجیکو میگن که یا مثالی خوب دارن مدارم اوش رنگ نمیگیرد با امید نشید پوست رود. شما ایتا همین ویسی دیرکتور گفتستین یا که ستارش ویسی دیرکتور ایتا همین یک لیدری دیگر خپید خطی وای کور کنید وای از مسئولیتی نکنید. یا آدمی که وای میخواد، یا آدمی که وای قدر میکند. میگن که آدمی خوشبخت همون شخصیتی است که وای از خداوند از اون که بسیارتر میخواهد طلب میکند زیادتر شکرگزاری میکند. و شما هم کوشش کنید زیادتر آدمایی را دستگیری کنید که وای آدمای با شکرن، وای благодарні آدم هستن. نеблагодарні آدما را هیچ وقت دستگیری نکنید، برای که وای در خونشون خیلی نеблагодарні. دستون دراز کنید، کردن ایواز شدن میشونه که نشدن وای رو فقط درشون دعا کنید تا که خداوند در راه راست بیارشون و بعد یگم چی شود. اینجا با یک کس نویسه که من خونده ایستادم یکم کورس، میخوام بیزنسی خود رو کشویم. گوید که اول من زن گیرم یا که بیزنس کشویم. اول زن بگی. برای چی؟ برای که بسیار آدمون فکر میکنن این خیلی من خیلی فکر میکردم. ما چند سالگی در زن گرفتم دید که؟ ما 20 سالگیم در زن گرفتم. 21 سالگیم در زن گرفتم. لیکن پیش از زن گیری من خیلی پلان داشتم که من میخونم دانشگاه تمام میکنم. تا 25 ساله نشم از زن میگیرم. خونه میخرم، ماشین میخرم، بیزنس هم میکنم، همه چی من خیلی خوشرو تیار میکنم، بعد زن میگیرم برای که شطوری که همه چیزم خوب شود. لیکن یک روز یک مرد پیش پیامبر خدا میبیاد، یک جوان میگه که ای پیامبر خدا من میخوام که زن گیرم اما ندارم شرایط، چیکار کنم؟ وای میگه که راو زن گیر. بعد از نومی من گپ زن، بعد از نومی وای گپ میزنن با خاطر پیامبر خدا، با خاطر بزرگی پیامبر خدا. همون دختر پدرش میگه که من میخوام که همین شخصیت دا با شوهر برم. یعنی شما شرایط دارید، شرایط ندارید، زن گیرید. برای چی؟ برای که وقتی که شخصانی که مثال اویله ندارن در اویله برپا کردن برکتی دیگر است، یک قوه دیگر است، یک قوه دیگر است. اینه با اینه خیلی قوه دیگر است. فهمیدین؟ که شما همسر میگیرید، زن میگیرید، وای زن از جانب خداوند برای شما برکت است. خداوند میگه که ما برای شما زنان را آفریدیم شد که وایو برای شما اسپکینی شوند، شما در وایو آرامش خودتون رو یابید. میگه زن یک شخصیتی است که انسان در اطراف وی خودش آرام حس میکند. مرد همسرش در اطراف وی خودش آرام حس میکند. وی همین قدر کارگیر میکند، همین قدر میرود ای پای زندگی میشود، ای پای کار بر میشود، میبیاید یک تبسم زن قدی ویس دنیا و ویس همه چیز یادش میبراید. برای همین اول زن گیرید. پوست کلمه که چیزا میگن میگه شرایط داری نداری اول زن بگی، برای که خداوند برکتش میتیاد. برکت اویلا دیگر است. کاگدا با خوبیش در چیه که تیسر با فرزندات کلام میشوند. تیسر میتونی که فرزندات خوب درست تربیت کنی و یا آینده فخر شوند. اول زن بگی. تمام. اینا سوالا که بیسته باشه جوابتون دادم. سوالا بسیار شد لیکن ما یک ساعت وقت جدا کرده بودیم. راستیگه به 1.5 ساعت چه دوستانی عزیز نصیب کرده باشد. انشالله اگر همین خیلی
ефиро барои шумо писанд бошад, кӯшиш мекунем ки дар ҳафта як бор ақаллан эфир кунем, ба саволои шумо ҷавоб диҳем. апай зебунисон айста ки ман ба як насле ки мотиватсионӣ ниёз дорам барои пешравии корам, ёрдам кунед. Ина мо ҳар рӯз дар хизмати шумо апай зебунисо. Ҳар рӯз меоед мотиватсиятон метиҳем ку. Биёед ҳар рӯз бо мотиватсиятон метиҳем. Ҳамин рӯз ина омадед хела чиза айхид кардед ку. Хела мотиватсия гирифтед. Ҳамин хел ҳар рӯз биёед. Ҳар рӯз биёед дар ҳамин окружени одамое бошед ки шуморо дастгирӣ мекунанд, иншоалло пешравӣ мекунед. иншоалло мешавад. иншоалло кӯшиш мекунем ки барои шумо кунем. Ҳама имкониятҳоро барои шумо фароҳам меоем, дӯстони азиз, мебиёрем. ҳама чиз барои шумо ҳаст. главни шумо ҳаракат кунед, меҳнат кунед, пешравӣ кунед. хуб, амина дар ютуб нависа як савол доштам. ҳамин падаркаҳои компанияи Фаберлика меган чӣ ба майдай ай ҳамоно чӣ ҷавоб тим илтимос. амина дар ютуб як савол дода ки ҳамин саволро ҷавоб метиҳем, баъд тамом ҷамъбаст мекунем. мумкин ки одамои шуморо ҳам битиян ҳамин савола. як апашкаи мо ё ки хоҳари мо дар ютуб нависа ки барои чи ҳамин падаркаҳои Фаберлика уқадар сурат мебинем калон калонанд, мебиёянд иқаакиян одамомо ҷалб кардисанд. мардуми мо як феъл доранд ва ё качество ранева объёма фикр мекунанд. ами дастурат калон бошад, значит ки вай ай пеш биёяд бояд калон ай. барои чи? барои ки мо ҳамин хел омӯхта шудем гием ки фақат ҳамин чизои калон қати сару кор гирем. барои ҳамин бинед, когда одамотона мисол падарка мегиранд ё ки ваё падарка мегиранд, ваёро фаҳмонед ҳамаи чиза. главни фаҳмонед. кадомиш фаҳмид мефаҳмад, нафаҳмид мисол таваккалш ба худо. фаҳмонед ки ҳамин мисол ин крема шумо мегиред, ин қадар миллиграмм ай, ё ки ҳамин парфюма мегиред, ин қадар миллиграмм ай. шутоби ки вай одам омад паган ая ки идаи сурати қадар калон буку, барои чи қакай мегед ки ина миллиграмм шумо гуфтам ку брат ченишка ҳам қадар миллиграмм ҳастай. тамом, ҳамаша фаҳмондан дар кор пешай гуфтан. ай фаҳмондан мо ягон чимо кам намешавад. бо одамо айхуд мекунанд, ёд мегиранд бисёр чизора. барои ҳамин ва дар охир мехоҳам гап занам ки проблеми вашей жизни должны заставлять вас действовать, а не гонять вас в депрессию. бисёр одам мегӯянд ки проблема дорам, ман наметавонам кор карда, исо нашидесай, дастм омадесай. проблема бояд ки шуморо ёрдам кунад ки бихезед кор кунед. бихезед кор кунед, ай пай кор шуди хеле не ки шумо дар депрессия биғалтед дига кор накунед. инами ручка, инами ручка, инами ручкаро ман ҳозир 1 минут биқабм чига мешавад? ҳичи. 10 минут биқабм чига мешавад? дӯстам дар мекунад. 1 соат биқабм чига мешавад? уже аллакай ман мехоҳам ки партам ами ручкара. вес фокуси ман, мозги ман, фикри ман фақат ами ручкаай. мушкилиам да ҳами ай. дар зиндагӣ мушкилиам ами хелай. вақте ки мушкилиам мо дар борош фикр мекунем, вай ба қувват зиёд шудан мегирад, вазбин шидан мегирад. просто мушкилия партоида айпаи кор шед. тамом, айпаи кор шед, айпаи роҳи ҳалли зиндагитон шед. ба мушкилия фикр кардан вай фақат мушкилӣ зиёд мешавад. а роҳи ҳал фикр кардед, роҳҳои ҳал зиёд мешавад. дӯстони азиз, раҳмат апай Самира. ана ҳамин хел аз ҳама чизи муҳимтарин, аз ҳама чизи асосӣ гуфтам ки меҳрубонӣ аст. мо бояд ки меҳрубонӣ кунем, мо бояд ки сулӯчият кунем, одамон ба ай сидқи дил хизмат расонем аз барои худо. агар ки ай ҳамо одам шумо ба мисол вапше фоидарам набошад, вай агар ами як мисл гирифт зиндагиша иваз кард, худованд шумо ба дар ӯ дунё бисёр метиҳад. ҳеҷ вақт ғамгин нашед. ва дар охир мехоҳам як чиза гап занам ки чанд бошид охир гуфтесам барои шумо як
цитата аст, мегӯяд ки если тебе плохо и трудно найти того, кому хуже и труднее, чем тебе, и помоги ему. агар ки ҳозир дар зиндагии шумо мушкилия, агар ки проблемае, агар ки роҳи ҳал нест, агар ки шумо пешравӣ накардесен, агар ки ҳичи нашидестай, ягом хес статусои нава ки шуда тонистесен дар зиндагитон ягом дигаргунӣ нашидестай, одамоеро ёбед ки ваё ай шумо да дида бадтар зиндагӣ кардесанд, пасттар зиндагӣ кардесанд ва анами одаморо ёрдам кунед. И ҳатман муваффақият, пешравӣ, бурдборӣ, хушнудӣ ҳамаи чӣ дар шумо мешавад. дар хизмати шумо будам дӯстони азиз. Абдуллозода Фирӯз, яке аз топ лидери лоиҳаи Faberlic Forever. шахсоне ки дар Instagram, YouTube маро тамошо истодаанд, дар Faberlic ҳозир нестед, метавонед ҳамкорӣ кунем, дар рақамҳои WhatsApp нависед ва шахсоне ки дар гурӯҳи кории мо моро тамошо кардесанд, ҳаматонда раҳмат. бениҳоят хушнуд будам, хушҳол будам. Айсика зиёд ирӯз омӯзиша тамошо кард ва як чиза дарк кунед ки ҳамаш мешавад. ҳама чиз вақту соат дорад. деҳқон ҳамин ғуррара ё мисол картошкара мекошад ва я арақи ҷабин мерезад, гирдаша нарм мекунад, об метиҳад, алафҳои зиёдатиша мечинад, нигоҳубин мекунад. ҳама чизе ки айвай зависид мекунад. Лекин деҳқон қудрат надорад ки вай як картошкара 10 картошка кунад. ира фақат холиқи беҳамто худованд мекунад. мову шуморо дар ҳамин бизнес дӯстони азиз, чизе ки аз мо зависид мекунад, чизе ки ай мо зависид мекунад дар ҳамин зиндагӣ, дар бизнес, ҳамаи анами чизора ай тарафи мо чизе ки зависид мекунад мекунем, баъдан таваккал ба худо мекунем. одам даъват кардан бошад, даъват мекунем. омӯзондан бошад, меомӯзонем. мисол худамон дар омӯхтан дар кор бошад, меомӯзем. чизе ки ай мо зависид мекунад мо мекунем, натиҷаша ҳавола мекунем ба худованд. барое ки хушбахтира, муваффақията, бурдборира, сарвата, даромади калона, сатуса ҳамаша худованд мода метиҳад. лекин аввалин дараҷа мо шумо бояд кунем чизе ки ай мо шумо зависид мекунад. азизони саломату сарбаланду муваффақу комёб бошед. то дидор. худованд ёру мададгору нигаҳбонатон бошад. бигзор ҳама каса дар ҳамин соли 2023 чӣ орзу, чӣ мақсад, чӣ ниятҳои бузургу нақшаҳои неке ки доред, ҳамашон ҷомаи амал пӯшанд. азизони дил, саломат бошед. то дидор. раҳмат.